Марамад дароед. Assalomu alaykum doktor. Alaykum assalom. Mumkin. Maramad, buyurib guzaring. Assalomu alaykum doktorjon. Alaykum assalom. Shunday ama. So'ray doktorjon. Rahmat. Chi shikoyat doroid? Doktorjon, Xo'p. nafas ham megiradi. Nafas ham megiradi? Hamma agar yak 5-6 qadam o'na, nafas ham megiradi. Xo'p. Shuma agar dar oshyonaҳои баланд бароед чӣ хел ҳис мекунед худатонро? Doktorjon, nametavonam. Yak 10-20 marotaba dam girifta, qarib 2 soat mebaroyam. Яъне ки боз тез роҳ гаштанам наметавонед? Agar tez roh gardam, namesham. Nafas megiradi, nafas. Нафас мегирад. Xo'p. Шумо меъдаатон ғам намедиҳад? Иштиҳоатон чӣ хел? Me'da so'zay, xushru mexrim doktor. Хушрӯ мехӯред? Xushru mexrim, ishtihom so'zay. Begum doktorjon, диқи нафас нашуда боша. диқи нафас? Не, ин бемории шумо дига беморӣ аст. Шумо диқи нафас нестед. ҳозир ман барои шумо табобаташро мегӯям. Хоб, шумо саҳар чӣ наҳор карда будед? Дар наҳорӣ Чӣ наҳор кард? ҳеҷ ҳам нахӯрдам доктору. Я 3 коса ширчой хӯрда будам. Я 5 дона нон хадӣ. Хайно но майдак кай кози. Рости гап, як 10 дона тухми опас. Опас хӯрдам. Як 12 сосиска дига хӯрдам ай болош. Баъд як 5-6 самбусо вардам. Хай бисёр тамаш нағз буд. Ҳамонам хӯрдам. Шуд. Амак, бемории шумо маълум. ҳоло ман табобаташро менависам. шумо ҳаминро риоя кунед. дар муддати 1 моҳ ва дер дар муддати 2 моҳ табобат меёбед. Ташаккур. Хоб, ин беморӣ аз бадани шумо тамоман гум мешавад. Фаҳмидед? ҳозир. Хоб, ина инҷо ман менависам ва шуморо мефаҳмонам. Саҳарӣ 2 дона печен, хоб? ва 1 стакан ҷурғод мехӯред. бале, дар нисфи рӯзӣ 6 дона печен ва 2 стакан ҷурғод. ва дар бегоҳ, хоб, бозам ҳамон 2 дона печен ва 1 стакан ҷурғод. Мана амакҷон, агар ҳаминро хушрӯ риоя кунед, дар муддати 2 моҳ ин беморӣ аз баданатон тамоман гум мешавад. Саломат бошед. Ташаккур. Хуш омадед. Шифо ёбед. Хуш омадед. Марамад дароед. Докторjon, Лавай. як чизро нафаҳмидам. Пурсед. Ҳамин навиштагиҳои шуморо пеш аз хӯрок хӯрам ё баъди хӯрок? Чӣ?